Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Як масъаларо дар шумо мерасонам. Шумо ҳатман ба дигарро расонед. Дар хотиртон бошад, недавно сторис карда будам дар масъалаи рейд дар Доғистон, дар ринки Хасавюрт, агар хато накунам. Мо ҳам суҳбат шудем бародаро кати. Агар дар хотиртон бошад, ҳар сол ҳамин аҳвол аст. То санаи 9 май рӯзи ғалаба, Ден Победы, ҳамин сабаб тафтишотҳо бисёр мешавад рейдҳо. мо кам боша маълумот гирифтем, бисёртар аз рӯи таҷриба, аз рӯи маълумоти гирифтагӣ мо дар даруни складҳо рейд мегзарад, дар даруни бозорҳо ва дар квартираҳо. Ина недавна Пушкинаши, аз они Пушкинада кадоме бедакме буд, ҳамаро бурдан. Дар масъалаи квартираҳо дар хотиртон бошад, пештара ман видео карда будам, боз як борга такрор мекунам, система чӣ кор мекунад. Дар ҳолате ки шумо мисол 5 кас, 10 кас, 12 кас мисол дар квартираҳо зиндагӣ мекунем, бародаро, апа ва хоҳаро фарқияте надорад. Тишина, хомӯширо риоя намекунем бародаро. Мисол саҳар кор баромадан дар 5 кас, 10 кас давида мефурӯем, мисол бега омадан тунда, мисол шав соати 10 шав, 11 шав, ё ки кӯдакҳо бозӣ мекунанд, шави дароз ғам метиҳанд, мисол ҳар як подъезд дар худаш чат дорад, группа. Бисёритон прекрасно медонед. Дар ҳолате ки шумо хомӯширо риоя намекунед, дар ҳолате ки ваё мебинанд ки бисёри бад ҳастен, дар даруни чат менависанд ки ҳамин хел квартирада мисол муҳоҷиро зиндагӣ мекунанд. Информатсияро участкои да метиҳанд, участкои бо кормандои давлат мисол як ҷоя омада шуморо ба адил мебаранд, депортатсия мекунанд. Барои ҳамин то 9 май гаштана кам кунем бародаро ва хомӯширо риоя кунем. Баъдаи 9 май ҳам хомӯширо риоя кунем, хуб аст.